Салом алейкум дӯстони азиз. Созе назен саломатио хубай дар магазини 1001 майдачӯидаем духтарако акция рафтестай. Танҳо 2 рӯз пага 1 март 2 март акция калон рафтестай духтарако. Ин партачаҳо 60 сомон. Марҳамат каседа дар корай анами 2 рӯз биёен ҳами партачаҳоро 60 сомонӣ харидорӣ кунен духтарако. Беҳтарин нарх. Ина шумо медонед ки 65-70 буд, лекин ҳами 2 рӯзда шумо ҳами партора 60 сомонӣ харидорӣ карда метавонед. Инавор аз бозори Корвонаи тарафи Тило бозор рӯ барои 7-12. Марҳамат духтаро аз ҷанавор ма бисёр дорум. Хостум шумо да аксияро эълон кунам. Боз як аксия дига духтарако. Мана я аксия дига ҳастай. Агар шумо ассалому алейкум занҳои азиз, шумо низ мехоҳед аз хона баромада соҳиби маоши баланд шавед? Пас дар номерои ватсапи ман нависед. Кор дар ширкати Фаберлик. Ман Юсупова Ситора, закреплёни бриллиантиви директор, муддати 2 сол аст ки дар ин ширкати бо нуфуз кор ва фаъолият дорам. Дар зери дастам 4000 коргар дорам ва ҳама он занҳое ки то ҳол дар компания Фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд, кор кардагӣ нестанд, ба командаи худам даъват мекунам. Шумо метавонед ки дар командаи ман регистратсия шуда дар розыгриши навбатии мо иштирок кунед. тӯҳфаҳо барои шумо: дастмоннаи тилло, телевизор, набори каструлҳо ва якчанд конвертҳои пулӣ. Марҳамат барои номнавис шудан дар ватсапи ман нависед. шитобед. аксия дигараш дар ин духтарако ки касе ҳами 2 рӯз аз 200 сомон боло харидорӣ мекуна, якта аз анамино тӯҳфа мешава. Мана комплект ё инаи намудо чизе ки мехоҳен якта тӯҳфа мегирен, ё ки аз анаи маҳсулотҳои бижутериягишона якта шумода тӯҳфа меша вақте ки 200 сомонда харидорӣ карден. Хулоса духтарако биёен мана бинен беҳад боракои хушрӯ овардагиян нархҳои дастрас иҷода бештари нархошон 10 сомона хитон медонед. И бори новинкая хушрӯа и барои ина духтаро қаламонак буда 10 сомоная. Чандта расветка 10 сомон духтарако. Мана ин моделако омадагиян мана бинед иҷода ина дуташ 10 сомая. Ина дуташ 10 сом, якташ 10 сом. Хулоса игрушкаҳошонам бисёр омадага. Ин самолётон 15 сом буда. Мана 15 сомона духтаро барои кӯдако метавонед ки харидорӣ кунен. Инчунин иҷода ози пасдо омадага. Пасдорам нишонтон метиҳам. Мана марҳамат. Ана духтаро косаи нав омадай. Бинен қахшрӯи чанд сома? 10 сомон духтарако. Мана каседа дар корай марҳамат 10 сомон. Беҳад хушрӯча 10 сомонӣ. Иҷода бо бакало чанд намуд омадаан. Ҳамаи ҳамино 10 сомонӣ. Моделоша бинен духтаро. Диде? Ҳамаш 10 сомонӣ. Рақамҳои яке аз савдогароро ман мемонам. Каседа ки имсол доставка дар корай нависен шона ва ё шумода мефаҳмонанд доставкара. Ина баъдан духтаро бори нава бинен 10 сомаям. қахшрӯ тамоша бино 10 сомон. ишам 10 сомон. Диден ин моделшам новинкае. Обнушакора дида буден хай духтарако. Як бори дигар касоне ки бори аввал дидестиян. И бакалое ки диден кофе ки андохтед сафед меша бакалтанаш. Хулоса мана духтаро новинка бисёра иҷода коса, тарелка, ҳар он чизе ки мехоҳен доран. Мана диден ана ё чандан пластмассиё дута 15. Мана ин намуд пластмассиёи хушрӯ доранд. Дуташ 15 сомон духтарако. пасонакана духтароира бинен чӣ хел хушрӯ. Мана ҳар намуда борои новинка омадагиай духтаро. Мана пиёлаошона бинен. Пиёла 8 сомона иҷода. Мана чанд моделай. Ана баъд бо коса доран. Косаошон 10 сомон. Айна духтаро. Чӣ хеле гуфтам касоне ки аз 200 сомон боло харидорӣ мекунанд як тӯҳфа. Ана ин чие? Массажёр омадай духтаро 10 сомона якташ. Якташ 10 сомон. Бира бинен духтаро. Ё чия? Ози. Ина бакало чанд сомон ё калонане. Ё дуташ 25 сомон духтаро калонан. Баъд медонен одёлои вай лечебник овардиян.
60 сомон як одамаш ая. Додамаш чи? Ана додамаш ҳастай. Мана духтарако. Додамаш 180 сомон будай. Ина қисмдаяй. Лечебный. Мыльницой хушровардагиан. Мана равғангиракора диден? Равғангиракой фасон. И 10 сомон. Мана 10 сомон. Духтарако диден? 10 сомона. Мана и тарафа бинен. Мыльницой бисёр омадагиай. Диден? Мыльницой хушро омадагиай. Ҳамаш нархшон 10 сомон. Духтароиро бинен. Ина миёям 10 сомониян. На касе ки пурсида буд 10 сомон ҳар намуд органайзер омадаи тамошобино биёен ҳатман ай пеш бо бинен. Чизе ки хоҳен иҷа омадай. Ина ёям 10 сомон. Мана 10 сомон. Барои хона ҳамаи чӣ меёбен духтаро. Мана инам 10 сомон. Ина духтаро тахтачаву ҳам хел ваястай. Диден? 10 сомон комплект. Фасонакай тахтачаш чай пластмаси ғавсай. Ана илали ушкаши омада. Ё чанд сом? 15 сомон. Калонакай духтарако. Мана. И тарафа бинен духтарако. Ана баъд ана ина мино хушрувай диден? Диташ 15 сомонай ҳар хела модел омадай диден духтарако. Барои теза гирифтан, барои мисол чака ягончи гирифтан хушрувай. Хулоса ина вайш бисёра интихобуш ҳар хела органайзер тамошобино. Ана азане комплекто пурсида буден. Комплектоям чанд намуд омада? И чанд сомон? 30 сомон. Мана двойкаям. Диден 30 сомон. И тараф чизе ки мебинен губко ҳамаш 10 сомони. Мана и сатилотон чи? Сатил 10 сомон. Духтаро ина духтаро да телевизор ҳастай ку либос мешуванд. Да кино ҳастай. Инам хари 10 сомон. Диден 10 сомон духтарако. Тағорачои ҳам хеле якдор. Тараф ҳамаш новинкая. Пас дой хушровардиян. Диден духтарако. Мана нархошон чанда инора? 25 сомон косои новинка бинен духтаро. Узор дора айпеш бо фасони бадай марҳамат. Бо метавонен хитон омада мустақилона як маротиба тамошо кунен. Ин моделша диден? Ин моделшам фасон. Марҳамат касе дар кораи духтарако биёен. Анаиш 11 сомон. Аҷоиб хушро. Ям 11 сом. Ишам 11 сомон.